1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Assalomu alaykum do'stoni giromiy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, let us welcome of Tajikistan and Russia. خانوان و جنابان نک بسته‌های تاجیکستان و روسیه را پشواز می‌گیریم. Please stand up if you're able for the national anthem of Russia. Итак, Средневели, Россия, Соломия. And now, the national anthem of Tajikistan. Actor Sredneveli, Tajikistan, Salomia.
ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол, шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии байналмилалии рафиқона бо иштироки дастаҳои мунтахаби наврасони то 15 солаи Тоҷикистон ва Русия. Эдовар мешавам ки ин силсилаи бозиҳои рафиқона аз ду бозӣ иборат аст ва ғайр аз ин рақобате ки шоми 18 ноябри имсол баргузор мешавад, ҳамчунин рӯзи 21 ноябр ин ду даста боз ҳам ба масофи ҳам мераванд ва фикр дорам ин шабу рӯз барои дастаи мунтахаби наврасони то 15 солаи кишварамон баргузории чунин рақобати бисёр ҳам хуби байналмилалӣ бар муқобили Русия ба манфиат хоҳад буд. Мо шумо хеле хуб медонем ки вазъи ҳозира дар футболи Русия чӣ гуна аст ва қатъи назар аз оне ки як муддат маҳрумият ҳаст барои футболи ин кишвар, аммо баргузории бозиҳои рафиқона хеле хуб бояд таъсири худро расонад. пеш аз ҳама аз нигоҳи оне ки дастаҳои футболи Русия таҷрибаи калон доранд ва дар ин синни сол ҳам мо солҳои қаблӣ дар қиёс бо дастаҳои осиёӣ дида будем ки дастаҳои мунтахаби наврасони Русия чӣ гуна ҳунарнамоии хуб нишон медиҳанд. Барои мисол инро дар ҷоми рушд дар кишвари Беларус ҳамасола мебинем ва ё ин ки дар солҳои қаблӣ дар мусобиқаҳои дигар дастаи наврасону ҷавонони Русия хеле ҳунарнамоии хуб нишон доданд. Албатта ба қатори беҳтаринҳои Аврупо дохил намешаванд, аммо ба қатори дастаҳои миёнаҳол онҳо ворид мегарданд. ҳайати аввалияи дастаи мо пешниҳод шуд ва инак ҳайати аввалияи дастаи Русияро ҳам метавонед бубинед. Ман баъд аз чанд лаҳза ба пуррагӣ футболбозоне ки дар ҳайати ҳар ду даста барои ин рақобат дар ҳайати асосӣ вориди майдон мешаванд ба шумо шинос хоҳам кард. фикр дорам бинандагони азизу арҷманд шумо ҳам ба тақвими баргузории бозиҳои байналмилалии рафиқона бо иштироки дастаҳои мунтахаби наврасони то 15 сола ва то 17 солаи Тоҷикистон таваҷҷӯҳ кардед ки силсила бозиҳои байналмилалии рафиқонаи худро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо ҳамтоёни худ аз кишвари Русия доир мекунанд. дирӯз наврасони то 17 солаи мо бозии худро барпо карданд ва ду бар ду он бозӣ мусовӣ хотима ёфт. Имрӯз акнун наврасони то 15 солаи мо ва баъдан рӯзҳои 20-21 ноябр боз ҳам ҳамин наврасони синни соли мо бар муқобили ҳамтоёни худ аз Русия силсилаи бозиҳои байналмилалиро доир хоҳанд кард ва фикр дорам ин бисёр ба манфиатам ҳаст. хуб, сармураббиёни ҳар ду дастаро барои мо шумо ҳоло нишон дода истодам. мураббии бисёр ботаҷриба Станислав Каратаев, сармураббии дастаи мунтахаби наврасони то 15 солаи кишвари Русия аст. инак дӯстони гиромӣ, сонияҳои башумор боқӣ мемонад то оғози рақобати мазкур. ва аз маркази майдон меҳмонон тӯбро ба бозӣ медаронанд. онҳо имрӯз бо пироҳанҳои ранги сафед ва шортҳои ранги кабуд майдондорӣ карда истоданд. футболбозони мо ба пуррагӣ бо пироҳанҳои ранги сурх бозиро шурӯъ карданд. акнун навбат ба муаррифии бозигарони ҳар ду даста расид ва шурӯъ мекунем аз дастаи Тоҷикистон, чун мо имрӯз дар рақобат мизбонам ҳастем. дар хати дарвоза рақами 1 Раҳимҷон Салимов бозӣ карда истодааст. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: капитани даста рақами 2 Мустафо Ҳасанбеков, рақами 3 Самиаллоҳ Давлатов, рақами 10 Аҳмадҷон Шоев, рақами 4 Тоҳирҷони Аҳлиддин, рақами 15 Одилзода Меҳрубон, рақами 17 Парвиз Бобоназаров, рақами 9 Фурқон Раҳимзода, рақами 19 Ҳайдаршо Худойдодов, рақами 11 Муҳаммад Назриев ва рақами 21 Идрис Давлатзода. сармураббии даста Талер Кайосов ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи ҳариф Русия бошад ба таври зайл аст. дар хати дарвоза рақами 23 Руслан Пичиенко бозӣ мекунад. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: рақами 2 Никита Шумаков, рақами 18 Тимофей Хатулев, рақами 20 Станислав Баранов, рақами 4 Савели Симеонов, рақами 16 Михаил Королёв, рақами 10 Даниил Кандаков, рақами 15 капитани даста Ефим Буркин, рақами 9 Даниил Кисилёв, рақами 7 Вадим Шилов ва рақами 11 Захар Чушкин. сармураббии даста чӣ тавре гуфтем Станислав Каратаев, мураббии бисёр ҳам бо таҷрибаи футболи Русия ба ҳисоб меравад. гурӯҳи доварон дар ҷараёни ин рақобат аз кишвари мо ҳастанд. довари марказ Амирҷон Хоркашев аст, ба ӯ дар канорҳо Исмоил Нуралиев ва Ҳамза Шоимардонов кӯмак мекунанд. довари чаҳорум Нодира Мирзоева ба ҳисоб меравад.
комиссари бозӣ Абдулло Соқиев ва нозири доварон Ҷовидон Ҳасанов ба ҳисоб мераванд. Бо ҳамин метавонем бигӯем ки шахсони расмии бозии имрӯзаро ба пуррагӣ ба шумо шинос ҳам кардем. талоши футболбозони дастаи Русияро дидем ки чанд лаҳза пештар аз ин тавассути канори чап мехостанд ҳуҷумро ташкил кунанд, аммо муваффақ нашуданд. инҷо партофти бисёр ҳам хуб ба самти ҳамлагари мо. Муҳаммад Назриев тӯбро нигоҳ медорад. Паси ӯ ба ҳамдастааш Ҳайдаршоҳ Худойдодов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва ин вазъият акнун бартараф карда шуд. дар ин сину сол наврасони мо давоми 2 соли охир дар чемпионати минтақавии КАФА байни кишварҳои узви ассотсиатсияи футболии Осиёи марказӣ натиҷаи беҳтаринро нишон дода истоданд. 2 сол мешавад ки пайдарҳам шогирдони Далер Кавёсов қаҳрамон мешаванд. соли гузашта байни наврасони то 14 сола ва имсол байни наврасони то 15 сола. наврасони мо тавонистанд дар чемпионати минтақавии КАФА дар ин сину сол пирӯзии худро ба даст оранд ва ин фикр дорам бисёр умедвор кунанда аст. Аслан бозиҳое ки мо бо иштироки ин наврасон тобистони имсол дар мусобиқаи КАФА дидем, дар шаҳри Ҳисор бозиҳо баргузор шуда буданд. вазъияти бисёр ҳам хатарнок аст ва инҷо довари канори офсайдро ишора мекунад. ба ҳар ҳол ин вазъиятро дар рӯзабони мо Раҳимҷон Салимов бартараф кард. ҳоло як бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳолат. бале инҷо офсайд буд, инҷо дигар ҷои баҳсу мунозира нест. чӣ тавре гуфтем дар баробари ҳамтоёни худ аз кишвари Ӯзбекистон бисёр бозии хубу ғалабаро бо ҳисоби 2-0 футболбозони мо ба даст оварданд. Туркманистонро бо ҳисоби калон мо шикаст додем ва инчунин дар баробари Афғонистон ғалабаи бисёр хуб ба даст оварда шуд, аммо дар даври охир мо аз дастаи Эрон шикаст хӯрдем. Ин роҷеъ ба натиҷаи соли ҷорӣ буд, аммо қатъи назар аз ин мо қаҳрамон шудем. аз 4 бозӣ доир кардамон дар 3-8 пирӯз гардидем ва соли гузашта бошад мо дар ҳар 4 бозӣ ғалаба карда будем бар муқобили наврасони кишварҳои Эрон, Ӯзбекистон, Афғонистон ва ҳамчунин Туркманистон зафар ёфтем. дар ҳамаи 4 бозӣ ягон гол ба дарвозаи худ сар надодем. дар соли 2022 моҳи ноябр ин мусобиқа баргузор шуда буд. 21 гол ба дарвозаи ҳариф задем ва тавонистем ки беҳтарини ин мусобиқа бошем. ҳоло фурсатро барои бозигарони дастаи ҳариф бозигарони мо бартараф карда истоданд. ва дӯстони гиромӣ, фикр дорам ана ин 2 муваффақияте ки дар мусобиқаи минтақавии КАФА ба даст оварда шуд, эътимоди моро ба насли нави футболбозоне ки ба воя расида истоданд боз ҳам зиёд мекунад. ҷои ёдоварист ки ин даста акнун дар соли 2024 ба арсаи мусобиқаҳои байналмилалӣ боз ҳам мебарояд. ҳоло ҳуҷуми бозигарони мо дарвозабон аввалин шуда ба тӯб расид ва ин ҳолатро бартараф кард. Руслан Пичиенко моҳи январ наврасони ҳамин синни соли мо дар мусобиқаи ҷоми рушди кишвари Беларус иштирок мекунанд. Давоми солҳои охир мо иштирокчии дуюми ин мусобиқа ҳастем. акнун барои ҳамин синни соли наврасони мо аввалин иштирок дар мусобиқаи ҷоми рушд хоҳад буд. ва баъдан албатта ки дар идомаи соли 2024 наврасони ин синни соли мо барои роҳ ёфтан ба чемпионати Осиё байни наврасони то 17 сола дехтараш ба ҷоми Осиё байни наврасони то 17 сола ки соли 2025 баргузор мегардад дар марҳилаи интихобӣ иштирок мекунанд. хело хуб, инҷо пешроҳи ҳамлаи навбатии ҳарифро мо гирифта тавонистем. Ҳайдаршоҳ Худойдодов ба қафо тӯбро бармегардонад. инҷо акнун бозигарони дигари мо дар хатти дифоъ кӯшиш мекунанд барои оғоз ёфтани ҳамлаи навбати саҳми худро гузоранд, лек ана дар ин ҷо акнун каме нофаҳмӣ дида шуд. ба ҳар ҳол Ҳайдаршоҳ мехост бехато пас диҳад ба Муҳаммад Назриев, аммо чӣ тавре дидем чунин ҳолат ба назар нарасид. дар мусобиқаи охирини КАФА байни наврасони то 15 сола чӣ тавре гуфтем дурахшиши бисёр хубе доштанд бозигарони ин синну соли мо. ва ҳатто бештаре аз ҷоизаҳои инфиродиро ҳам аз бозигарони мо ба даст оварданд.
идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Русия. мо дар ин ҳолат дарвозабон Раҳимҷон Салимов зуд аз мавқеи худ мебарояду тӯбро ба даст мегирад. хеле хуб фишор меоранд бозигарони дастаи Русия, аммо баъд аз он ки тӯбро гирифтанд боз ҳам дар маркази майдон тақрибан тӯбро аз даст доданд онҳо. бинандагони азизу арҷманд, дар охирин рӯзҳои фифа ки дар соли 2023 муайян шудааст, яъне дар моҳи ноябр, ғайр аз бозиҳое ки дастаи мунтахаби асосии кишварамон доир мекунад, аллакай як бозӣ бо Урдун барпо шуд. Чӣ тавре шумо медонед, бисёр як бозии хуберо шогирдони Петр Шегарт нишон доданд, аммо дар охир ғалабаро мо аз даст додем. хуб, довар чӣ ишора мекунад? аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. як бори дигар метавонед бубинед ин ҳаракате ки аз сӯи бозигари рақами 7 Вадим Шилов дида шуд ва дар баробари ӯ Тоҳирҷони Аҳлиддин садгузорӣ кард ва иҷозат надод ки Вадим Шилов ҳуҷумро давом диҳад. хуб, ғайр аз оне ки гуфтем дастаи асосии мунтахаби кишварамон дар мусобиқаи марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳонии 2026 иштироки худро оғоз кард. дастаи мунтахаби синну соли дигари мо ҳам барои иштирок дар мусобиқаҳои дигар, махсусан барои соли 2024 омодагиҳои худро шурӯъ карданд ва як қатор бозиҳои байналмилалиро дастаи мунтахаби олимпии кишварамон ҳам баргузор мекунад. ҳамин шабрӯз вазъияти бисёр ҳам хатарнок аст ва шонси беҳтарин буд барои дастаи Русия. дар дақиқаи 10 бозӣ фурсати беҳтарин барои дастаи Русия пайдо шуд. таваҷҷӯҳ кунед, ба ҳамин ҳолат дар як нуқта ҷамъ омаданд бозигарони мо ва ин боиси холӣ мондани канори рост шуд ки мо шумо мебинем зарбаи бисёр хатарнок аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун мешавад. пай дар ҳам бозигарони дастаи Русия ҳаракат карда истоданд ки фишорро зиёд кунанд ва хело фаълона ибтидои бозии имрӯзаро оғоз мекунанд шогирдони Станислав Каратаев. дастаи мунтахаби олимпии кишвар дар умум 4 бозии байналмилалии рафиқона доир мекунад. аз ҷумла рӯзи 14 ноябр аллакай бозигарони мо бо Амроти Муттаҳидаи Араб бозӣ карданд. 17 ноябр бо Кувайт бозии байналмилалии рафиқона бо иштироки дастаи мунтахаби Умед ё олимпии кишварамон ки иборат аз бозигарони то 23 сола аст барпо шуд. хуб, дар идома 19 ноябр дар Чин дар шаҳри Синзян бо ҳамсолони чинии худ бозӣ мекунанд ва рӯзи 22 ноябр боз ҳам як бозии дигар бо ҳамсолони худ аз Чин доир мекунанд шогирдони Мубин Эргашев. ман ба чӣ хотир ин маълумотҳоро гуфта истодам, дӯстони гиромӣ? гап дар сари он аст ки аз рӯи мушоҳидаҳои ман ҳоло биёед ба вазъияти хатарноки навбатӣ таваҷҷӯҳ кунем. бисёр ҳам ҳолати мушкил буд дар назди дарвозаи мо ва чӣ тавре мебинед зарбаро Данил Кисилёв иҷро кард. дар ин ҳолат партофти бисёр ҳам хатарнок ба дохили ҷаримаҳгоҳ касе пеши роҳи Данилро намегирад ва дар ин ҳолат зарбаи задаи Кисилёв ҳамон тавре ки мо шумо дидем каме баландтар рафт. аллакай ду вазъияти хатарнокро мо то ҳамин лаҳза метавонем ишора кунем ки бозигарони
дастаи Русия дар ихтиёр доштанд. хуб, як ҷиҳати фарқкунандаи дастаҳои аврупоӣ ва шояд африқоӣ ҳам инҷо дохил шаванд аз дастаҳои ки аз қитъаи паҳновари Осиё ҳастанд, ин аст ки онҳо аз нигоҳи қадду қомат ва гӯем рушди ҷисмонии худ пеш ҳастанд назар ба ҳамсолони худ аз кишварҳои осиёӣ. хуб, довар чӣ ишора мекунад? Чизе нест мегӯяд. Дар ин ҳолат Амирҷон Хоркашев ва дарҳол футболбозони дастаи Русия фишорро давом медиҳанд. Боз ҳам тӯбро ба даст меоранд. Ирсоли навбатӣ тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва дар ҳамбарҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳи мо ҳанӯзам идома дорад. як нав бебандуборӣ дар амалу ҳаракати футболбозони мо ҳоло дар ибтидои бозии имрӯза дар хатти дифоъ мушоҳида шуда истодааст. Парвиз Бобоназаров ҳам ҳангоми пас додан хато кард ва тӯб бо ҳамин ба ихтиёри бозигарони Русия гузашт. партофти навбатӣ ба канори рост. хело фаъол аст дар ин мавқеъ Вадим Шилов. ирсоли тӯб аз сӯи ӯ. хуб, ба бозигарони мо ба пуррагӣ муяссар намешавад ки ин ҳолатро бартараф кунанд. боз як ҳуҷуми хатарноки дигар ва акнун бубинед ки чӣ гуна зарба иҷро карда истодааст Захар Чушкин. ҳар як тӯбе ки мо бармегардонем ин дақиқаҳо футболбозони дастаи Русия ба даст оварда истоданд. хело хуб, инҷо офсайд ба қайд гирифта шуда акнун. вагарна бисёр таркибборои ҷолибу диданиеро мо бо иштироки футболбозони дастаи мунтахаби наврасони Русия дида будем дар ин ҳолат. дар воқеъ таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳунарнамои бисёр хуби бозигарони дастаи Русия. албатта офсайд аст, инҷо дигар ҷои баҳсу мунозира нест. дар ҳолати нобозӣ қарор дошт Захар Чушкин. тӯли 5 дақиқаи охир дастаи Русия дар назди дарвозаи мо 3 имконияти беҳтаринро ба вуҷуд овард. 2 дафъа зарбаҳояшон хато рафт, 1 маротиба гол заданд, аммо он бо сабаби вуҷуд доштани офсайд бекор карда шуд. умуман 2 ҳуҷуми бисёр хатарнокеро мо дидем ки дар рафти он ба ҳар ҳол вуҷуд доштани офсайд ошкор шуд, аммо дар умум ҳуҷумҳое ки дастаи Русия ташкил карда истодааст дар ибтидои бозии имрӯза бисёр ҷолибу диданӣ ба назар мерасад. хуб, хонохо сатҳи футболи Аврупо каме фарқкунанда ҳаст. фикр дорам бозигарони навраси мо дар ҳамин гуна бозиҳо боз ҳам рушд мекунанд, таҷриба мегиранд ва меомӯзанд аз ҳамтоёни худ ва мебинанд ки футбол дар кишварҳои дигар чӣ гуна рушд кардааст ва чӣ гуна бозӣ мекунанду чӣ натиҷаву дастовардҳо доранд ва дар умум маҳорату малакаашон чӣ гуна аст. каме саросема шуд дар ин ҳолат. Парвиз Бобоназаров агар бехато ба Муҳаммад Назриев пас медод, шояд мо медидем ки ин ҳуҷумро ҷолибтар бозигарони мо давом медиҳанд. хуб, дар умум ҳоло агар ба тарҳи ҷойгишаи футболбозони худамон таваҷҷӯҳ кунем, пас мебинем ки 4-4-2-ро интихоб кардааст сармураббӣ Далер Кайосов. 2 ҳамлагар дар пеш ҳастанд. инҳо Муҳаммад Назриев рақами 11 ва рақами 21 Идрис Давлатзода. албатта аз канорҳо 2 нафар аз ним муҳофизатгарони мо ҳаракат мекунанд ки онҳоро дастгирӣ кунанд. ин рақами 19 Ҳайдар Шохдойдодов аз канори рост ва ҳамчунин бозигари дигар аз канори чап, вале ҳоло пайвастшавиҳои ин 2 нафар ба хатти ҳуҷум хело ва хело кам ба назар мерасад.
аут акнун ба фоидаи дастаи Русия аст. خب دوستان گرامی، اون مشاهده که بالاتر میخواستم اطرافی اون حرف زنم این است که باری اول میبینیم در همین گونه دوره روزهای فیفا یک باره فوتبال بازان همه سن و سال ما در بازی‌های بین‌المللی اشتراک کرده ایستادند. ببینید که اینجا نورسان تا 15 ساله ما، نورسان تا 17 ساله ما، جوانانی تا 23 ساله ما که در حیاتی آن همچنین فوتبال بازان سن سالشان پایین‌تر هم هستند و البته دسته منتخب اساسی کشورم. این بسیار خوشبین کننده است، زیرا محض اشتراک در همین گونه مسابقه‌های بین‌المللی، بازی‌های رفیقانه در روزهای تنافسی فیفا کمک رسانیده میتواند به رشد دسته‌ها و بهتر شدن بازی آنها. زخر چوشکین اینجا ضربه نوبتی او برطرف می شود. یک گروه بسیار خوبی موسیقی نوازان و مخلصان فوتبال روسیه برای تماشای این رقابت به ورزشگاه مرکزی تشریف آوردند. کمک تیبی لازم است به بازیگری دسته ما پرویز بوبونازارов. بعد از برخوردی قبلی اندک آسیب گرفت پرویز. یک بار دیگر میتوانید ببینید همین حالت رو. با وجود آنکه پرویز بوبونازارов نیم محافظتگر است، در دو مسابقه قبلی کافا خیلی گل‌های مهم و ضروری رو برای دسته ما به هدف رسانده بود و علاوه بر این خیلی خوب به هجوم‌ها پیوست می‌شود. پرویز بوبونازارов کارگردان از فرصت استفاده برده برای ما و شما لحظه خطرناک قبلی رو هم پیشنهاد کردند و این همان گروه مخلصان فوتبال روسیه که بالاتر گفتیم برای تماشای این رقابت تشریف آوردند و خیلی موسیقی‌های دلنواز و دلچسب رو هم می‌نوازند در رفتی بازی امروزه. پرویز بوبونازارов برمیگردد به میدان. از سوی بازیگران ما در 20 دقیقه اولی رقابت با روسیه حالا یگان وضعیت خطرناک به وجود آورده نشد در نزد دروازه روسلان پیچینکا. خب یک نوع پیوستی یا پیوست بودنی گویم خطا در دسته ما حالا مشاهده نمی شود. مخصوصا بین خطی نیم محافظه و حملهگران یگان ارتباط دیده نمی شود. دوستان گرامی، اگر اهمیت داده باشید بیشتر از پرتافتایی که به خط حمله ارسال می شوند گویا توکل کرونا به پیش توپ رو روان کردن است. خب اینک در ورزشگاه یک گروه مخلصان هم برای تماشای این رقابت و دستگیری دسته منتخب نورسانی تا 15 ساله کشور قرار دارند. اصلا در همون مسابقه کافایی که من بالاتر یادآور شدم تا 20 سال در شهر حصار برگزار شد، در بازی‌ها خیلی زیاد مخلصان تشریف آوردند و اگر خطا نکنم در یکی از بازی‌ها حتی 9000 مخلص اومده بودند. با در نظر داشتیم که خب در حال آنجا نورسانی ما برای چمپیونی مبارزه می‌بردند و مسابقه‌ای که تحت وصایت کافا برگزار می‌شود مسابقه رسمی است. توجه بیشتر است نظر به بازی‌های رفیقانه. اما من با سمی شما مخلصان گرامی میرسانم که ورود به ورزشگاه در روزهایی که بازی بین‌المللی رفیقانه بین دسته منتخب نورسانی تا 15 ساله تاجیکستان و تا 17 ساله تاجیکستان با همتایان خود از روسیه برگزار می شود رایگان است، آزاد است، می توانید آمده بگوی روزی رفت این بازی ها را تماشا کنید.
вазъияти хатарнок мумкин аст ки инҷо ба вуҷуд ояд ва чӣ тавре мебинем дар ин ҳолат дифоъгари канори мо Аҳмадҷоншоев кӯмак кард ва баъдан дарвозабон Раҳимҷон Салимов тӯбро ба даст гирифт ва бо ҳамин ин вазъият бартараф шуд. خیلی خوب حرکت میکند زخر چوشکین و بعداً او را بازیگری ما میافتاند. خب یک بار دیگر میتوانید ببینید. بله کمی پای حریف را زیر کرد در همون لحظه احمدجانشویف. وضعیت استانداردی با اشتراک فوتبالبازان دسته مهمان. حالا ببینیم که از این امکانیت خود شاگردان ستانیسلاف کاراتایف چگونه استفاده میبرند. بسیار پرتافتی خطرناک بود و در این حالت اکنون دروازه‌بان ما رحیمجان سلیموف توانست این حالت را برطرف کند. وادیم شیلوف پرتافتی توپ را انجام داد و بعداً با در نظر داشت قد و قامتی بلند داشتن خود بازیکنان روسیه البته معلوم است که در چنین مبارزه‌ها میتوانند موفق باشند. ادریس خیلی خوب اینجا حرکت میکند. با قفا برگشته давлатзода کمک خود را رسانید ولی باز هم بازیگران ما زیر فشار قرار میگیرند. این لحظه ها با پاسوی کوتاه میانه حرکت کرده ایستادند که از این وضعیت برآیند بازیگران ما، اما پرویز بابانظرов توپ را از دست داد. дарвозабон албатта инҷо муваззаф аст ки аз мавқеи худ баромада тӯбро ба даст гирад ва ин корро ҳам дар сатҳи хуб раҳимҷон салимов анҷом медиҳад. идрис як ҳаракат кард то аз ҳариф тӯбро гузаронад, чун муваффақ нашуд боз тӯбро нигоҳ дошт. муҳаммад назриев акнун тавассути канори чап шояд бозигарони мо ҳуҷумро давом диҳанд. пас ба марказ меҳрубон одилзода пас медиҳад ба ҳамдасташ ва боз ҳам дигар бора ба меҳрубон тӯб баргардонда шуд ва дар идома меҳрубон натавонист ки ҳуҷумро давом диҳад. акнун ҳуҷуми ҷавобии бозигарони дастаи русияро мебинем. вазъияти бисёр ҳам хатарнок метавонад ба вуҷуд ояд ва бисёр олӣ буд инҷо ҳаракати самиаллоҳ давлатов. дастан ҳамин ҷаиши худ иҷозат надод то ҳуҷумро футболбозони русия давом диҳанд, вагарна дар канори рост мавқеияти бисёр ҳам зиёде холӣ монда буд. боз як ҳуҷуми дигари хатарнок ва инҷо ҳам довар ишора мекунад ки офсайд вуҷуд дошт. ин аллакай сеюмин офсайде аст ки дар рафти бозии имрӯза ба қайд гирифта мешавад ва ҳар се онҳо тавассути канори рост офсайд будааст. бале инҷо дигар баҳс намекунем ва худи шумо дидед ки аз ду дифоъгари мо пештар қарор дошт ҳамлагари дастаи мунтахаби наврасони то 15 солаи русия.
акнун аз масофаи дур инҷо зарба ба назар мерасад. Капитани даста Ефим Буркин ин зарбаро зад. дар маркази майдон бозии дастаи наврасони Русияро масъул гардон карда истодааст ва агар аҳамият дода бошед, бисёре аз ҳолатҳои хатарнокро кӯшиш мекунад худи ӯ ба вуҷуд орад. туп боз ба ихтиёри бозигарони дастаи Русия гузашт ва инҷо акнун дифоъгарони мо маҷбур буданд тупро зада аз майдон берун кунанд. ин корро капитан Мустафо Ҳасанбеков анҷом дод. андаке партофти нодуруст, аммо ба ҳар ҳол ҳуҷуми футболбозони дастаи Русия давом меёбад ва бубинед ки дар ин ҷо ҳатто ба онҳо муяссар шуда истодааст зарба зананд ҷониб дарвозаи мо. Захар Чушкин ҳамлагари асосии даста ки бо рақами 11 бозӣ мекунад, дар ҳамон лаҳза бо истифода аз қадду қомати баланди худ бубинед зарбаро равон мекунад. аммо дарвозабон Раҳимҷон Салимов тайёр буд барои баргардондани он зарба. бозии дурӯза байни дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистону Русия бисёр хуб сипарӣ шуд. дӯстони гиромӣ, инҷо акнун боз як ҳуҷуми хатарнок мумкин аст бо иштироки футболбозони Русия ба назар расад. барои дастаи худ зарбаи кунҷӣ кор кард. дар ин ҳолат дифоъгар Савелий Семёнов ки акнун ӯ ҳам ба ҳуҷум пайваст шуд. аз зарбаи кунҷӣ партофти туп хело ҳам баланд аст ва дар ин бориза бозигарони мо имкон надоданд ба ҳариф. хуб аут ба фоидаи дастаи мо. дирӯз ибтидо Орёнмеҳри Нуриддин аз ҳайати дастаи наврасони то 17 солаи кишвар дар дақиқаи 24 ҳисобро кушод. баъдан Панамарчук дар дақиқаи 55 ҳисобро баробар кард. бо гӯлзадаи Кузменко дар дақиқаи 73 русҳо ба пеш баромаданд, аммо дар охир дар дақиқаи 85 Муҳаммадҷони Тоҳирӣ ҳисобро 2-2 кард ва бо ҳисоби мусовии 2-2 он рақобат ҷамъбаст шуд. бозиро давом додан мумкин аст. инҷо ҳуҷум тавассути канори рост Муҳаммадҷон Назриев, пасиё ва фурсат ҳаст. чӣ гуна имконияти хуб, бозигарони мо ҳуҷумро давом медиҳанд ва аввалин вазъияти хатарнок ки воқеан ҳам шонс буд барои роҳ ёфтан ба дарвозаи ҳариф барои бозигарони мо дар дақиқаи 32 бозӣ пайдо мешавад. зарбаи охирро ҳамон тавре ки дидем Фурқон Раҳимзода иҷро кард. як бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ҳаракатҳои бисёр хуби
муҳаммадҷон назриев ва баъдан инҷо партофти тирвори тӯб аз сӯи Идрис Давлатзода тӯб аз дарвозабон ва дифогари дастаи Русия мегузарад, аммо баъдан зарбаи задаи нимуҳофизатгари канории мо аз самти чап Фурқон Раҳимзода чӣ тавре дидед каме хато рафт. оҳиста-оҳиста бозигарони мо ҳам фикр дорам набзи бозии худро эҳсос мекунанду ба худ омада истоданд баъд аз он фаъолие ки дар ибтидои бозии имрӯза дастаи мунтахаби наврасонӣ то 15 солаи Русия доштанд. канори рост боз ҳам холӣ монда мешавад ва аз ҳамин ҷо ҳуҷуми бозигарони дастаи Русия мумкин буд идома ёбад. ва вақти мо дар ин ҳолат ҳамон тавре ки мебинед акнун тӯб аз майдон берун мешавад ва Вадим Шилов тӯбро нигоҳ дошта натавонист. خب حالا ممکن است بازم طبیبان با میدان براند در همین حالت بعد از برخورد با نیم محافظتگری حریف دانیل کانداکوف بازیگری ما مهربان عادلزاده اندکی آسیب گرفت. خب بازی رو داون دادن ممکن است. مهربان بسیار پاسی خوب داد با کناری راست. حیدرشاه باشد پرتافت توپ رو انجام میدهد اما این وضعیت برطرف شد. اوت و فایده بازیگران ما است. حیدرشاه خدای دادف برای با بازی در آوردن توپ از اوت حالا تیاری میبیند. партоф чандон бад набуд, аммо чӣ тавре дидед бозигарони мо дар мавқеи зарурӣ пайдо нашуданд. тӯб боз ба ихтиёри бозигарони мо мегузарад. Ҳайдаршоҳ Худойдодов ирсоли навбатии тӯб аз сӯи ӯ ва имконият акнун мумкин пайдо шавад. зарбаро мебинем ё на? ва довар дар ин ҳолат акнун вайрон шудани қоидаи бозиро аз сӯи бозигари мо ба эътибор гирифта истодааст. ва ҳатто ба Парвиз Бобоназаров корти зард ҳам нишон дода мешавад. як бори дигар метавонед бубинед ҳамин ҳолатро. ба назарам он қадар ҷиддӣ набуд ҳамон ҳолат, аммо довар тасмим гирифт то корти зард нишон диҳад. хуб ҳеҷ қисса нест, албатта бозиро давом додан мумкин. на инҷо бибинед ҳангоми қабули тӯб Идрис Давлатзода тӯбро аз худ хело ҳам дур сар медиҳад. партофти навбатии тӯб бисёр ҳам хатарнок аст инҷо ва ба ҳар ҳол футболбозони мо тавонистанд ин вазъиятро бартараф кунанд, аммо силсила ҳуҷумҳои хатарнок ҳамоно аз сӯи дастаи Русия чӣ тавре мебинем идома ёфтанаш аз эҳтимол дур нест. бояд эҳтиёткор бошанд бозигарони мо ва бар асари иштибоҳи навбатӣ акнун тӯб ба ихтиёри дастаи Русия мегузарад. нофаҳмиё зиёд аст байни дифогарони мо.
Даниил Кандаков барои ба бозӣ дар овардани тӯб тайёрӣ мебинад. ирсоли тӯб аз сӯю ва боз ҳам дар қабати дуюм футболбозони Русия имконият пайдо мекунанд, ҳатто зарба ҳам мезананд, аммо ин зарба чӣ тавре дидед каме хато рафт. як бор дигар такроран мебинем. зарба аз сӯи дифоъгар Станислав Баранов иҷро шуд. шуда дифоъгари мо Самиаллоҳ Давлатов ба тӯб мерасад ва бо ёрии дарвозабон ҳолати қаблӣ бартараф карда мешавад. дар иҷрои пасҳои кӯтоҳу миёна футболбозони мо хеле хуб ҳаракат мекунанд ва то пасҳо ба масофаи дур ҳам баъзан вақт бехато иҷро мешаванд. вале дар умум агар бигирем аз нигоҳи ҷисмонӣ ки мо бартарӣ надорем дар баробари Русия, вазъиятҳои стандартие ки онҳо ба вуҷуд меоранд ва ё ин ки он тайёрии хуби ҷисмоние ки футболбозони Русия доранд, дар бисёре аз ҳолатҳо бибинед боис баромад мешавад то онҳо имкониятҳои беҳтарро дар ихтиёр дошта бошанд. партофи навбатии тӯб ба наздики ҷаримагоҳ буд, аммо ин ҳолатро дарҳол дифоъгари марказӣ Тимофей Хатюлев бартараф кард. имконият ҳаст ҳоло барои бозигарони мо ва зарбаро мебинем аз масофаи дур. бале, аммо тавассути садгузорӣ зарбаи Идрис Давлатзода бартараф шуд ва кӯшиши дуюм аз сӯи Аҳмадҷон Шоев ҳам натиҷа надод. дар ҳар ду маврид садгузории бозигарони дастаи Русия ба назар расид. хеле хуб, инҷо акнун босам Самиаллоҳ Давлатов имконият намедиҳад ба ҳариф. ӯ бо ҳамроҳии капитани даста Мустафо Ҳасанбеков дифоъгарони марказии мо ҳастанд. аз канори чап Тоҳирҷони Аҳлиддин ва аз канори рост Аҳмадҷон Шоев дифоъгарони канорӣ ба ҳисоб мераванд. бо 4 дифоъгар чӣ тавре гуфтем бозиро футболбозони мо ба роҳ монданд. хуб, инҷо акнун Самиаллоҳ каме ҳангоми талошаш барои бартараф кардани партофти ҳариф нофаҳмиам дошт. бар асари ҳамин гуна нофаҳмиҳо ва баъзан вақт хатоҳое ки дида мешавад, зуд тӯб аз ихтиёри бозигарони мо ба ихтиёри дастаи ҳариф гузашта истодааст. хеле хуб, тӯб дар ихтиёри бозигарони мо боқӣ монд ва боз ҳам як зарбаи дигар аз масофаи дур. зарба рост буд албатта аз сӯи дарвозаи Руслан Пичиенко, аммо дарвозабон тайёр буд то ҳамон ҳолатро баргардонад.
хело хуб инҷо тӯбро бозигарони мо тавонистанд акнун то ба маркази майдон оранд ва тавассути канори чап мебоис ҳуҷум давом ёбад, аммо Самиалло имкон надошт то ба тӯб расад. Мас дифоъгари марказӣ мо Самиалло Давлатов то ба маркази майдон бо гузаштан аз чанде аз бозигарони ҳариф тӯбро овард, аммо баъдан ҳамдастааш ҳангоми ҷирои паси ҷавобӣ тӯбро тавре равон кард ки аввалин шуда дарвозабони ҳариф, албатта онҷо тӯбро ба даст овард. Постарайся туда, на пистолетах. Парни, там ближе, не выпустить оттуда. Идрис пас медиҳад ба канори рост. Ҳайдаршо акнун партофти тӯб аз ҷониби ӯ ва баъдан боз ҳам дарбозёфти тӯб фаъол буд Ҳайдаршо, аммо хуб дар ин ҳолат акнун дарвозабон ибтидо тӯбро аз дасташ раҳо кард Руслан Пичиенко, аммо баъдан зуд боз тӯбро ба дасти худ гирифт. دقیقه آخرین وقتی اساسی در قسم یکم جریان دارد. ممکن است یک دقیقه وقت هم اضافه کرده شود با قسم یکم رقابت. و بسیار حالتی خطرناک است با اشتراک فوتبالبازان دسته روسیه. خب بسیار خوب شد که در آخر به هر حال جو با ما اشاره می شود که حیدرشاه خدای دودوف بود که توپ رو از میدان بیرون کرد. یک دقیقه وقت اضافه کرده شد با قسم یکم بازی. در این حالت خطای بازیگران ما رو به اعتبار میگیرد که در نزدیکی جریمه‌گاه به نظر رسید. خب باز هم کارت زرد. خب این مراتب با سمیالله دولتوف کارت زرد نشان داده می شود. در پایان دقیقه اضافه شده وضعیت بسیار هم جدی خطرناک اکنون در نزد دروازه ما است. توجه کنید به این حالت کمی از پیروهن حریف داشت در این حالت، در همون حالت البته سمیالله دولتوف در دیوار دفاعی 4 نفر قرار میگیرند. مهم است که بازیگرانی که قد و قامتی تقریبا یک خیله دارند اینجا موقع گیرند و همچنین همه در یک جایگی اگر میخواهند جایش کنند و صدی رو هین ضربه شوند حرکت نمایند. خب ضربه اجرا می شود، بسیار هم خطرناک است. ضربه از سوی وادیم شیلوف اما کمی بلندتر. با همین دوستان گرامی نیمه یکمی رقابت با اشتراک دسته‌های منتخب نورسان تو 15 ساله تاجیکستان و روسیه در دوره بازی بین‌المللی رفیقانه در شهر دوشنبه جمع شده است. بعد از 15 دقیقه دیگر بار ما شما را در نزد اکران‌های تلویزیون انتظار
бинандагони азизу арҷманд, мо бармегардем ба варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ва ёдовар мешавам ки инҷо бозии нахустини байналмилалии рафиқона бо иштироки дастаҳои мунтахаби наврасони то 15 солаи Тоҷикистон ва Русия баргузор шуда истодааст. Баъд аз хотимаи қисми аввал ҳисоб шуда нашудааст 0-0 ва дар нимаи аввал албатта фаули бештар аз сӯи бозигарони дастаи Русия дида шуд. Онҳо имкониятҳои беҳтарини голзанӣ доштанд, аммо баъд аз дақиқаи 30 бозигарони мо ҳам якчанд вазъиятҳои хатарнокро ба вуҷуд оварданд. Шонси беҳтарин барои Фурқон Раҳимзода буд ва баъдан боз як зарбаи дигар аз масофаи дур. Хулас имкониятҳо барои мо ҳам буданд, аммо дар умум ҳисоб шуда нашуд ва бо ҳамин қисми дуюм шурӯъ мешавад. ҳоло биёед боз ҳам ба ҳайатҳо таваҷҷӯҳ кунем ки киҳо имрӯз дар майдон бозӣ карда истоданд, чун дар оғози қисми дуюм дигаргунӣ ба назар намерасад. ин ҳуҷумро ба пуррагӣ мебинем. Парвиз Бобоназаров ҳангоми пас додан акнун ба ин тартиб хато мекунад. Раҳимҷон Салимов дар хати дарвозаи мо аст. футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд: капитани даста Мустафо Ҳасанбеков рақами 2, рақами 3 Самиаллоҳ Давлатов, онҳо дифоъгарони марказӣ Аҳмадҷон Шоев рақами 10 аз канори рост ва аз канори чап бошад Тоҳирҷони Аҳлиддин бозӣ мекунанд рақами 4. дар хати ним муҳофиза Меҳрубон Одилзода рақами 15, рақами 17 Парвиз Бобоназаров, рақами 9 Фурқон Раҳимзода ва рақами 19 Ҳайдаршоҳ Худойдодов қарор доранд. ду ҳамлагар дорем. Муҳаммад Назриев рақами 11 ва рақами 21 Идрис Давлатзода мебошанд. Сармураббии даста Далер Каёсов аст ки бо тани ҷойгиришаи 4-4-2 шогирдонашро имрӯз ба майдон баровардааст. ҳайати дастаи наврасони то 15 солаи Русия бошад ба таври зайл аст. дар хати дарвоза Руслан Пичиенко бозӣ мекунад. рақами 23 бозигароне ки дар хати дифоъ ҳастанд инҳо рақами 2 Никита Шумаков, рақами 18 Тимофей Хатюлев, рақами 20 Станислав Баранов, рақами 4 Савели Семёнов, ним муҳофизатгарон Михаил Королёв, рақами 16 рақами 10 Даниил Кандаков, рақами 15 капитани даста Ефим Баркин. хуб ҳамчунин дар баробари ӯ Даниил Кисилёв рақами 9 дар хати ним муҳофиза бозӣ карда истоданд. ҳамлагарон аслан як нафар аст. дар ҳайати Русия як ним муҳофизатгарро ногуфта гузаштем. ин Вадим Шилов аст рақами 7. ҳамлагар танҳо як нафар Захар Чушкин рақами 11 сармураббии даста Станислав Каратаев. дар умуми ҷойгиршавии 4-5-1 аст, вале дар бештаре аз мавридҳо мо мебинем ки ду ним муҳофизатгари канории ин даста аз ҷумла Вадим Шилов рақами 7 ва рақами 9 Даниил Кисилёв пайваста ба хати ҳуҷум ҳамроҳ мешаванд ва ба ҳамлагари марказӣ Захар Чушкин кӯмак мерасонанд. бозигарони мо тӯбро ба ихтиёри худ гирифтанд. хело хуб инҷо ҳаракат мекунад. бозигари рақами 10 мо Аҳмадҷон Шоев тӯб дар ихтиёри бозигарони мо боқӣ монд. тавассути канори рост шояд ин ҳуҷумро ҳандозӣ шавад ба пуррагӣ, аммо на. тӯбро бозигарони ҳариф ба даст оварда истоданд ва хело хуб дар ин ҳолат ҳаракат мекунад дифоъгари марказии мо. фурсат барои бозигарони мо пайдо намешавад, зеро дарвозабон Руслан Пичиенко аввалин шуда ба тӯб расид. Парвиз Бобоназаров бехато пас дода натавонист ва акнун ин боиси аксулҳуҷуми бозигарони ҳариф мешавад. ин дафъа офсайд, бале босам офсайд ба қайд гирифта мешавад. биёд дида бароем ин ҳолатро. бале андакам бошад офсайд буд дар ин ҳолат. ин чиз дар анамин саҳнаи такрори охир хеле хуб дида шуд. Муҳаммад Назриев имрӯз чӣ тавре гуфтем дар қисми аввал ду ҳамлагари мо муддати тӯлонӣ бетӯб ҳаракат карданд. ин Муҳаммад Назриев ва Идрис Давлатзода ҳастанд. пайвастагӣ байни хати ним муҳофиза ва хати ҳамла дида нашуд дар қисми якум. Меҳрубон Одилзода ва зарбаи ӯ, аммо ин дафъа ҳам зарба чӣ тавре мебинед каме хато меравад.
миқдори футболбозоне ки метавонанд иваз шаванд маҳдуд нест дӯстони гиромӣ ва агар ба феҳриси бозигарони ҳайати эҳтиётӣ ҳар ду даста таваҷҷӯҳ кунем пас мебинем ки теъдоди бениҳоят зиёди бозигарон онҷо номнавис шуданд. дар се рӯз ду бозии байналмилалии рафиқона баргузор мешавад. Хато аз сӯи бозигари мо ва дар дасти довар боз ҳам корти зард аст ва ин сеюмин корти зарде аст ки довар дар рафти бозии имрӯза ба бозигарони мо нишон медиҳад. Ин маротиб дифоъгари мо Тоҳирҷони Аҳлиддин бо корти зард ҷазо дода шуд. хуб аз ба ин дифоъгарони мо Самиаллоҳ Давлатов қаблан корти зард гирифта буд ва ҳамчунин муҳофизатгарамон Парвиз Бобоназаров. инҷо чӣ тавре дидед дар баробари Ефим Буркин қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. хуб дар бораи бозигарони эҳтиётӣ чун суханро боз кардем биёед ба ҳамин мавзӯъ баргардем. дар курсии бозигарони эҳтиётии мо дарвозабон Саидҷон Шарифзода. хуб вазъияти бисёр ҳам хатарнок аст бо иштироки бозигарони Русия, аммо ин ҳолат бартараф мешавад ва боз ҳам довар ишора бар он дорад ки офсайд буд. дар қисми якуми бозӣ ҳам се маротиба мо дидем ки ҳолатҳои офсайд ба қайд гирифта шуданд. дар нимаи дуюм бори дуюм аст ки офсайд ба қайд гирифта мешавад. дар ҳолате ки зарбаи аввал буд онҷо офсайд нест дӯстони гиромӣ. танҳо расиши тӯб ба тири дарвоза моро наҷот дод ва баъд аз он тӯб ба назди ҳамлагар Даниил Кисилёв омад ки аллакай ӯ дар ҳолати офсайд қарор дошт. хуб ғайр аз дарвозабон дифоъгарони мо Убайдуллоев Абдумаҷид рақами 26, рақами 12 Абдусамад Меликмуродов, ним муҳофизатгарон рақами 5 Меҳроҷиддин Розиқов, рақами 22 Давид Мақсудов, рақами 14 Абдуқайюм Фузайлов, рақами 20 Абдулло Иброҳимзода, рақами 24 Шаҳриёр Баротов, рақами 13 Абдулло Шаропов, ҳамлагарон рақами 25 Фирӯз Шарипов, рақами 18 Асадбек Махтумов ва рақами 7 Анушервон Холиқов дар курсии бозигарони эҳтиётӣ мо номнавис шуданд ки дар мавридҳои зарурӣ албатта бояд ба майдон бароянд онҳо ва хонохо дар ду бозие ки мо дорем бо мунтахаби наврасони то 15 солаи Русия ба ҳамаи онҳо имконият дода мешавад. зарбаи кунҷӣ ишора мекунад довар. партофти навбатии тӯбро мебинем, аммо ин ҳолат бартараф шуд. хуб акнун тӯб дар ин ҳолат аз майдон берун баромада истодааст. ба фарқ аз қисми аввал нимаи дуюмро андаке фаъолона бозигарони мо оғоз карданд. ёдовар мешавам ки дар қисми якум то дақиқаи 30 хело ва хело ташаббуси бузурги майдондорӣ дар ихтиёри дастаи ҳариф буд.
توپ در میدان نگاه داشته شد. ادامه هجوم فوتبالیستان دسته روسیه رو میبینیم. خب در این حالت دروازه‌بان ما کوشش کرد اما مانع ایجاد کردن نتوانست و بعداً ببینید که هجوم ادامه می‌یابد. ضربه از سوی وادیم شیلوف بود اما دفاعگران ما آن حالت را برطرف کرده توانستند. اینجا قاعده بازی با هم ویران کرده می شود. بینندگان عزیز و ارجمند، اگر به حیاتی که روسیه با دسته منتخب نورسانی تا 15 ساله خود شامل کرده است توجه کنیم، بیشتری از آنها اعضایان باشگاه فوتبالی بسیار معروف و شناخته فوتبالی کشور روسیه هستند. از جمله دو دروازه‌بانی که آنها آوردند، یکی در هیئت دسته اسپارتاک و دیگری در هیئت دسته دینامو بازی میکنند. هر دو هم باشگاه شهری مسکو هستند. دو دسته بسیار معروف و شناخته. руслан пиченко ки ҳоло аз дақиқаи аввал бозӣ карда истодааст аъзои спартак аст ва александр темиров ки аз ҷумлаи дарвозабонҳои дигари эҳтиёти ин тим дар сомонаи расмии иттиҳодияи футболи русия нишон дода шудааст аъзои дастаи динамо мебошад. аммо мо дар феҳристи бозигарони эҳтиётӣ номи дарвозабони дигарро мебинем. евгений строков шояд тарзи дурусти талаффузи насаби ӯ евгений страков бошад. хуб ба ҳамин тартиб ин ду нафар ҳастанд. хуб боз бозигарони дигар аз ҳайати дастаҳои футболии гуногун мисли зенити санкт петербург, хуб дастаи ростов, локомотиви москва ва краснодар ҳам бозигарон ба ҳайати ин тим ҷалб шуданд. зарба аз масофаи дур дар ин ҳолат акнун аммо каме баландтар. зарба аз сӯи захар чушкин иҷро шуд. захар чушкин аъзои дастаи спартак аст. خب دانیل کیسیلیوف که در پهلوی او در خط حمله بازی کرده است با رقم 9 از دسته زنیت سنت پتربورگ میشد. البته اعضای دسته های نورسان و جوانان اکادمی فوتبالی این باشگاه ها هستند. و طی سالهای اخیر برای رشد فوتبال نورسان و کودکان در کشور روسیه هم توجه مخصوص ظاهر می شود. дур дароз онҳо баҳс мекарданд дар мавриди он ки барномаи рушди футболии худро дар ҳаммонандӣ бо кадом кишвари аврупо қабул кунанд ва бештар онҳо такя карданд ба барномаи тайёркунии футболбозони кишвари олмон. тағйирот дар ҳайати дастаи мо аз майдон гирифта мешавад. ҳайдаршоҳ худоидодов ки бо рақами 19 бозӣ мекард ва ба ҷои ӯ бо рақами 20 абдулло иброҳимзода мебарад. абдулло иброҳимзода акнун бозиро давом медиҳад. шумораи тағйиротҳо маҳдуд нест дӯстони гиромӣ. аз ин рӯ ҳоло мо шумо мумкин шояд бибинем ки ба пуррагии ҳайъатҳо иваз карда мешаванд. инҷо акнун тӯб аз майдон берун баромада истодааст. вадим шилов тӯбро нигоҳ дошта натавонист.
хуб боисад дар қисми дуюм ҳам ташаббус бештар ба ихтиёри бозигарони дастаи Русия гузашта истодааст ва шумо ин чизро хеле хуб дида истодаед. Бинандагони гиромӣ, хуб зарбаи навбатӣ он қадар хатарнок набуд ва бо ҳамин дарвозабони мо Раҳимҷон Салимов ин ҳолатро бартараф мекунад. Шилов партофти бисёрам хуби ӯ ва баъдан ҳолате ба вуҷуд меояд ки ба бозигарони дастаи Русия муяссар мешавад то ҳисобро кушоянд. Ин дар дақиқаи 61-уми бозӣ буд ва ба задани гол ҳамлагари марказӣ Захар Чушкин муваффақ шуд. мутаассифона он беаҳамиятие ки давоми чанд дақиқаи охир идома дошт тавассути бозигарони мо билохира боис бар он гардид то ҳариф фурсати доштаашро самаранок истифода барад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин ҳолат. Ибтидо бозигаре ки мехост пӯшнокӣ зарба занад ба ӯ ин кор муяссар нашуд. Ин Михаил Королёв буд, бозигари рақами 16 ва аз ӯ туп ба назди Захар Чушкин омад ва Чушкин тупро ба дарвоза ҷо кард. Хелофалона дастаи мунтахаби наврасони Русияро дастгирию ҳаводорӣ мекунанд мухлисоне ки аз ин кишвар ташриф оварданд. мумкин аст албатта аъзои хонаводаи худи футболбозон бошанд. боз як ҳуҷуми хатарноки дигар бо иштироки футболбозони дастаи Русия акнун ба назар мерасад. Вадим Шилов партофти навбатии ӯ боз ҳам хатарнок аст ва бибинед ки чӣ гуна ҳолат дар назди дарвозаи мо ба вуҷуд омада истодааст. фориғболӣ аз ҳад зиёд аз сӯи дифоъгарони мо ки ҳар дафъа ба ҳариф имконият дода истоданд. бозигари рақами 15 капитани даста Ефим Буркин аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ бозигари рақами 6 Амир Мусоев мебарояд. пеш аз он ки аз майдон барояд дастбанди капитаниро ба Даниил Кандаков ба фикрам дод, ба бозигаре ки бо рақами 10 бозӣ мекунад. ва футболбози дигаре ки вориди майдон мешавад бо рақами 14 Никита Беленков аст. ӯ ба ҷои ҳамлагари марказӣ Захар Чушкин бозиро давом медиҳад. برای تیم منتخب روسیه بازیگر عوض کرده شد. بازیگر رقم 15 بورکین یفیم با رقم 6 موسیف حمیر. بازیگر رقم 11 چوشکین زفر با بازیگر رقم 14 بلنکوف نیکیتا عوض کرده شد. تو боз ба ихтиёри бозигарони Русия мегузарад. Масканори рост бисёр хатарнок аст. Инҷо бибинед чӣ гуна ҳаракатҳои хуб дорад Вадим Шилов. ва партофти навбатии ӯ аммо дар дохили ҷаримагоҳ қоидаи бозиро вайрон кард. ҳамлагар Никита Беленков ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромада буд. ӯ зидди дифоъгари мо Аҳмадҷон Шоев
қоидаи бозиро вайрон намуд. Такрори ҳамин ҳолатро бибинем. Бале. خب در کرسی بازیکنان احتیاطی دسته روسیه همچنین دوستان گرامی غیر از دروازه‌بان یوگنی استراکوف که با رقم 12 هست فوتبالبازان زیرین جا گرفتند. اینها بعد از این هجوم در این باره حرف زنیم تو با پورگی از میدان بیرون میبرد. نیکیتا والکوف رقم 5 رقم 21 دانیلا ساویلیف رقم 3 اندری زایتسف رقم 13 ایوان اکمانوف و رقم 22 دانیل والکانوف. اینها دفاعگران هستند. نیم محافظتگر رقم 17 دانیل توچیخ دیمید فرافونوف و همچنین حمله‌گر کامیل گافیاتولین رقم 8. خب بالا تکی قاعده بازی اصلی بازیگری ما عبدالله ابراهیم زاده ویران شد. анакун шояд шонси бисёр хубе пайдо шавад барои ташкил кардани ҳамла. зудтар ҳаракат кардан лозим аст ва зарба аз масофаи дур. фурқон раҳимзода ин зарбаро иҷро кард. дастаҳои футболии кишвари русия мисли бошгоҳи ин кишвар аз ҳуқуқи иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ читавре медонед маҳрум ҳастанд. аммо агар мо ба таърихи дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвари русия таваҷҷӯҳ кунем, чун ёдовар мешавам ки байни наврасони то 15 сола ҳастанд мусобиқаҳои байналмилалӣ ки расман баргузор шаванд нестанд, танҳо мусобиқаҳои нимарасмӣ баргузор мегарданд. пас ояндаи ин наврасон ки маҳз дастаи то 17 солаҳо аст, дар ин синни сол дастаи наврасони русия ду бор қаҳрамони аврупо шудааст, солҳои 2006 ва 2013. 2015 бошад то ба даври нимниҳоӣ рафта расида буд. хуб дар чемпионати ҷаҳон ҳам ду бор иштирок карданд 2013-2015 ва то ба даври ҳаштякниҳоӣ рафта расида буданд. ин натиҷаҳое ҳастанд ки мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвари русия ба қайд гирифтааст. ва ҳамчунин бояд гуфта гузарам ки мисли оне ки қаблан дар осиё байни наврасони то 16 сола рақобатҳо баргузор мешуд, дар аврупо ҳам қаблан ҳамин гуна буд. ва баъдан ки ин мусобиқа аслан ҳар сол баргузор мегардид, тартиби баргузории онро мисли қаблӣ боқӣ мондан, яъне ҳамасола. аз соли 2002 ин чиз иваз шуд, ба рақобати байни наврасони то 17 сола табдил ёфт. солҳои охирам мо мебинем ки мусобиқаи ин синну соли наврасон дар аврупо ҳама сола баргузор мешавад. яъне ба фарқ аз осиё ки дар осиё дар ду сол як маротиба ин рақобатҳо баргузор мешаванд, дар аврупо ҳама сола рақобатҳо сурат мегиранд.
дар охирин соли баргузории рақобатҳо дар соли 2023 ки ҳамзамон дастаҳои аврупоӣ барои роҳ ёфтан ба чемпионати ҷаҳон талош мекарданд, дар финал Олмон ва Фаронса рӯбарӯ шуданд ва Олмон онҷо дар силсила зарбаҳои пеналти 5-4 ғалаба кард. ин рақобатҳо дар кишвари Венгрия аз 17 май то 2 июни соли 2023 баргузор шуда буд. дафъаи оянда соли 2024 дар кишвари Кипр, соли 2025 дар Албания, 2026 дар Эстония, 2027 дар Латвия ин рақобатҳо баргузор мешаванд. дар маркази майдон андаке хато аз сӯи футболбози дастаи Русия дида шуд, аммо тӯб дар ихтиёри бозигарони мо аст. аз ин рӯ бозиро давом додан мумкин. ва алло довар корти зард нишон медиҳад ба бозигари дастаи Русия. ин ҳамон бозигаре аст ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромад. Амир Мусоев, рақами 6. хуб, тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи мо. ба майдон мебарад бозигар бо рақами 22 Давид Мақсудов ва ӯ ба ҷои Парвиз Бобоназаров акнун бозиро давом медиҳад. And player number 17, Bobonazarov Parviz, replaced by player number 22, Maqsudov David. хуб, ҳамчунин аз майдон гирифта шудааст дӯстони гиромии ҳамлагари мо рақами 11 Муҳаммад Назриев ва ба ҷои ӯ ба майдон баромад рақами 18 Асадбек Махтумов. ду нафар футболбоз ба ин тартиб ҳоло иваз карда шуданд. идомаи ҳуҷумҳои дастаи Русия ва боз ҳам инҷо дар наздикии ҷаримагоҳ бубинед футболбозони мо қоидаи бозиро вайрон мекунанд. тағйиротҳои навбатӣ ба фикрам инҷо тайёр аст. хуб, иваз карда мешаванд футболбозони навбатӣ. рақами 10 Даниил Кандаков аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ рақами 17 Даниил Туших ба майдон баромад ва ҳамчунин бозигари рақами 13 Иван Акманов ба майдон баромад ба ҷои Никита Шумаков ки бо рақами 2 бозӣ мекард. تغییر در حیات منتخبی روسیه و جو بازیکن رقمی 2 شماکوف نیکیتا با میدان بازیکن رقمی 13 اکمانوف ایمان بارمان و با جای فوتبال رقمی 10 کانداکوف دانیل با میدان بازیکن 7 رقمی 17 توشیچ دانیل بارمان ва аз ин ҳолат акнун бубинед ба бозигарони дастаи Русия муяссар мешавад голи дуюмро ба ҳадаф расонад. гол ба номи Никита Беленков навишта мешавад. ҳамон бозигаре ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ вориди майдон шуд, бехато бубинед аз вазъияти стандарти тӯбро ба дарвоза ворид карда истодааст.
дарвозаи худро холӣ монд Раҳимҷон Салимов ва илова бар ин чӣ тавре мо дидем девори дифоӣ ҳам мадад карда натавонист. Зарба бисёр идеалӣ ва дақиқ иҷро мешавад. аз болои девори дифоӣ ба пурраги туп гузашт ва кончини аз ин ки дарвозаи худро дар ин ҳолат дарвозабон Раҳимҷон Салимов дифоъ карда натавонист. фурсати навбатӣ боз ҳам барои бозигарони дастаи Русия. рости ин қадар бартарии калон доштани бозигарони дастаи Русияро шояд мо тахмин намекардем пеш аз бозӣ. албатта бисёриҳо гумон доштанд ки дастаи ҳариф андаке аз мо шояд афзалият пайдо кунанд дар рафти бозӣ, аммо на ба ин ҳад. бинед чӣ гуна фурсатҳои беҳтарини голзанӣ барои онҳо хело ва хело зиёд ба вуҷуд меояд. боз як ирсоли дигар бехато тӯб инҷо ба назди Вадим Шилов мебиёяд. тӯбро нигоҳ медорад. ҳамдастааш акнун ҳуҷумро бояд давом диҳанд. Амир Мусоев пас ба канори рост. аз инҷо ирсоли тӯбро мебинем ва голи сеюм ҳам ба дарвоза ворид мешавад. тағйиротҳое ки анҷом дода шуд дар ҳайати Русия самар оварда истоданд ва инак дуюмин футболбозе ки аз курси бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромад гол мезанад Даниил Туших. таваҷҷӯҳ кунед ба ин партофте ки анҷом дода шуд. аз байни ду дифоъгари мо меҷаҳаду зарба мезанад дар ҳамон ҳолат Даниил Туших. партофти тӯб бошад аз сӯи Иван Акманов иҷро шуд. агар дар нимаи якум фурсатҳои хуби голзании худро футболбозони Русия истифода набурда бошанд, пас дар қисми дуюм онҳо азудаи кор баромаданд ва чӣ тавре мебинем фурсатҳо беҳтар истифода бурда шуд ва онҳо тавонистанд се маротиба ба задани гол даст ёбанд. ҳоло кӯмаки тиббӣ лозим аст ба яке аз бозигарони дастаи Русия. ва дар ин байн мо мебинем ки боз гурӯҳи навбатии бозигарон барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истоданд. хуб таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолате ки бозигари дастаи Русия осеб гирифт. андаке пояш ба бозигари мо бархӯрд ва баъд аз ин ӯ осеб бардошт. чандон ҷиддӣ нест албатта. баъд аз оне ки табибон кӯмак мерасонанд ба Тимофей Хатюлев, ӯ ҳам фикр дорам ба бозӣ бармегардад. бозии баъдӣ бо иштироки ин ду даста дӯстони гиромӣ рӯзи 21
ноябр баргузор мегардад. соати оғозёбии рақобат соати 11 нисфи рӯзӣ муайян шудааст, яъне рӯзона. ҳамчунин бозии баъди байни дастаҳои мунтахаби наврасони то 17 солаи тоҷикистону русия ҳам соати 11 шурӯъ мешавад. он бозӣ рӯзи 20 ноябр баргузор мегардад. خب شاید الله فرصت برای ما پیدا شود. جهتی راه اندازی یک حمله خوب. توبرون نگاه می‌دارد حمله‌گری ما در همان لحظه اسدبек مختومов، اما بعداً پاسی داده او خطا بود. و اینجا اولین شده کاپیتانی ما به توپ رسیده ایستاده است. این حالت رو مصطفی حسنبکов برطرف کرد. خب اینک دوستان گرامی یک بار باز 4 تغییرات دیگر در هیئت دسته روسیه به نظر می رسد. از میدان گرفته می شود بازیگر رقم 16 میخائیل کارالیوف و به جای او رقم 21 به میدان می براید این دانیلا ساویلیف است. خب حالا شاید برای ما باز نفران دیگری که از میدان گرفته می شوند نشان دهند. رقم 7 وادیم شیلوف هم میدان را ترک می کند. خب با جای دانیل کیسیلیوف که با رقم 9 بازی میکرد، رقم 8 کامیل گافیاتولین برآمد. رقم 19 دیمید فارافونوف و همچنین رقم 22 دانیل والکانوف وارد میدان شدند. والکانوف با جای خاتیولف وارد میدان شد، با رقم 18 بازی میکرد و بازیگری دیگر وادیم شیلوف رو چطوری گفتیم دیمید فارافونوف رقم 19 ایواز کرد. Karalyov Mikhail replaced by player number 21, Savilyov Danila. تا همین لحظه در عموم 8 نفر فوتبالبازان در هیئت روسیه ایواز شدند. دوستان گرامی تغییرات در هیئت منتخب روسیه با جای گزینه‌دار رقم 18 خاتیلوف تیموفی بعد از چند لحظه 2 نفر در هیئت ما هم ایواز باید شوند. قطعی نظر از اونه که خب اکنون این بازی با کدام حساب خاتمه می‌یابد، من فکر دارم امکان دهند اگر مربیان ما هم با بازیگران دیگر عین مدعا خواهد بود، زیرا خانوخو که نتیجه رو با شما دیده ایستادیم نجات دادن این بازی غیر امکان است. بازیگرانی که کمتر به میدان میبرند شاید تجربه میگیرند و آنها میتوانند بعداً باز در بازی‌های دیگر به همدستای خود کمک رسانند. خب تغییرات ها اکنون در هیئت دسته ما از میدان گرفته می شود. سمی الله دولتوف رقم 3 با جای او به میدان میبرد رقم 12 عبدالصمد ملیک مرودوف و همچنین رقم 21 ادریس دولتزاده حمله‌گری ما میدان را ترک میکند و با جای او به میدان میبراید خب فوتبالبازی دیگر با رقم 24 شهریار باروتوف.
Меликмуродов Абдусамад Ивас карда шуд. Ва футболбоз татирақани 21 Давлатзода Идрис бо бозингар татирақани 24 Баротов Шаҳрёр иваз карда шуд. лаҳзаи дигаре ки албатта рафти бозӣ вайрон карда шуд дар ҳамон ҳолат барои мо шумо такроран пешниҳод мекунанд. офсайд буд инҷо. барои Никита Валков ҳолати нобозӣ вуҷуд дошт. бале, дигар ҳуҷумҳои хатарнок ҳам аз сӯи бозигарони мо ба назар намерасад. дар қисми дуюм ҳариф хеловахело бартарии калон дорад дар ҷараёни бозӣ. шояд акнун фурсат пайдо шавад. пас ба канори рост аз сӯи Асадбек Махтумов. идомаи ҳамларо мебинем. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо тӯб то ба нимофизатгари канории мо Фурқон Раҳимзода наомад. мубориза идома дорад аз сӯи футболбозони мо, аммо натиҷа наметиҳад. бартари ҷисмоние ки албатта Русия дорад дар рафти рақобат аз дигар ҷиҳатҳо ҳам баъдан барои онҳо кӯмак мекунад то тавонанд афзалият пайдо кунанд дар бозии имрӯза. Амир Мусоев дар назди тӯб аст. каме нофаҳмӣ акнун байни бозигарон ва довар Амирҷон Хоркашев ибтидо онро рафт мекунад ва танҳо баъд аз он иҷозат хоҳад дод барои иҷрои зарба. ирсоли тӯбро мебинем ва инҷо ишора бар он аст ки офсайд вуҷуд дошт дар ҳамон ҳолат. دقیقه آخرین وقتی اساسی ادامه دارد. خیلی باعث بزرگ ما در بازی یکم خفا مونده ایستادیم از حریف. حداقل اگر یک گل به هدف رسانده میشد از سوی شاگردان دلیر کیوسف فکر دارم اندکی شاید تسکین دلی
мухлисон ва худи футболбозон ҳам мешуд дар бозӣ якум. 3 дақиқа вақт зам карда мешавад. ҷутуб аз майдон берун баромад. خب فکر دارم به هر حال بازیگران ما یک تلاش میکنند در پایان این رقابت. و ما انتظار هم هستیم اندک فعالی شاگردان دلیر کیوسف را با تمام نیرو و امکانیاتی که بازیگران ما داشتن شاید در رفت بازی امروزه هنرنمایی نکردند. نمیدونم حریف ممکن اجازت نداد و اینکه قوا و قدرت ما در برابر آنها کفایت کننده نبود. البته می‌سازد گفته گذاریم که بیشتری از بازیگرانی که در هیئت دسته نورسون تا 15 ساله روسیه جمع آمدند آنها در بهترین اکادمی‌های فوتبالی و باشگاه‌های معروف کشور روسیه مشق و تمرین می‌کنند. و جهت دیگری بسیار خوبی دسته روسیه در آن ظاهر شد که آنها از نگاه جسمانی تیاری خوب دارند و همزمان با این می‌توانند این برتری خود را ثمرانک استفاده برند. دقیقه 3 ایلوه شده جریان دارد دوستان گرامی و حالا ما ضربه کنجی کار کردیم در این لحظه ها. فرصت برای بازیگران ما. برای جلوی ضربه کنجی حالا تیاری می‌بیند مهربان عادلزاده، اما پرتافتی او نتیجه نداد. تلاشی نوبتی بازیگران ما و این مبارزه ها هم شاید در آخر اکنون کمک رساند. پرتافتی خطرناک بود با داخل جریمه گاه ولی راست و دست دروازه‌بان شهریار براتف در این لحظه پرتافت کرد. با همین دوستان گرامی بازی یکمی بین‌المللی رفیقانه با اشتراک دسته‌های منتخب تا 15 ساله تاجیکستان و روسیه جمع بست می‌شود. ما در قسم دوم 3 گل و دروازه خود سر دادیم و با همین در این بازی دچار باخت شدیم. من یک شما رو دعوت می‌کنم برای تماشای بازی بعدی که روز 21 نوامبر با اشتراک همین دسته‌ها ساعت 11 در همین منزل و مکان یعنی ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه برگزار می‌گردد. تو دورهای دیگر صحتمند و پیروز باشید. خیر.